23 октябр бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Данғара бинои нави раёсати маорифи ноҳия мавриди истифода қарор дода шуд. бинои бошукӯҳ аз 7 ошёна ва 157 ҳуҷраи корӣ иборат буда, он дар доираи истиқболи сазовор аз ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо тарҳи замонавӣ ва услуби меъмории миллӣ бунёд шудааст. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки бинои мазкур дар масоҳати 0,188 гектар бунёд гардида, дар он шароити арзандаи корӣ фароҳам оварда шудааст. шукронаи истиқлолияти кишвар, шукронаи ободӣ ва ваҳдати ягонаи миллат соҳаи маориф сол ба сол рушд карда истодааст. дастгириҳои роҳбарияти олии кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати соҳаи мактабу маориф мо аҳли маорифчони ноҳияи Данғараро рӯҳу илҳоми тоза бахшида кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки тамоми хонандагонро дар рӯҳияи ва тандурустию хештаншиносӣ тарбия намоем. бинои нави раёсати маорифи ноҳияи Данғара дорои ду маҷлисгоҳи барҳаво дар маҷмӯъ бо 500 ҷойи нишаст мебошад. ҳамзамон дар бино 2 лифти замонавӣ насб карда шудааст. ин бинои хуштарҳу замонавӣ дорои китобхона ва ошхона бо 140 ҷойи нишаст буда, ҳамчунин ҳуҷраҳои мусоиди корӣ муҷаҳҳаз бо муосиртарин технологияи иттилоотиву коммуникатсионӣ аз бартариятҳои дигари иншоот ба шумор меравад, ки ба ноҳия ҳусни дигар зам кардааст. бино бо тамоми лавозимотҳои зарурӣ таъмин шудааст. дар рафти корҳои сохтмонӣ беш аз 200 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб шудаанд. теъдоди зиёди масъулаи сохтмоние ки дар ин бино сарф шудааст, истеҳсоли ватании худамон мебошад. паймонкори иншоот ҷамъияти савомии кушодаи СТС иншоот буда, бинои мазкурро дар муҳлати муайяншуда бо сатҳу сифати баланд сохта ва мавриди истифодаи кормандон қарор доданд. шароити фароҳам гардида дар бинои нав барои 40 корманд имкон медиҳад, ки минбаъд аҳли маориф фаъолияти худро ҷонок намуда дар рушди соҳа, баландбардоштани сатҳу сифати таҳсилот ва таълиму тарбияи насли худогоҳ ва тандуруст саҳми намоён гузоранд. атрофи бинои нави раёсати маорифи ноҳияи Данғара чароғон ва сабзу хуррам гардонида шудааст. мо кормандони раёсати маорифи ноҳияи Данғара шукрона мекунем, ки бо ташаббусҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чунин иншооти хуштарҳу замонавиро ба аҳли маорифчони ноҳияи Данғара ҳадя карданд. аз ин дастовард ва дастгириҳои ғамхоранаи пешвои миллат мо аҳли маорифчон хушҳол ва ифтихормандем. ҳоло дар ноҳияи Данғара 85 муассисаи таълимӣ бо фарогирии 53646 хонанда фаъолият дорад. соли равон тибқи квотаи президентӣ 18 хатм карда ба макотиби олии кишвар дохил шуданд, ки 9 касашон духтарон мебошанд. ҳамзамон барои таҳсили солҳои 2025-2026 454 омӯзгор аз курси такмили ихтисос гузаштанд. имрӯз шодии хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Данғараро ҳадду канор нест, чун дар ин рӯз бо иштироки пешвои маорифпарвари миллат якчанд иншооти соҳаи маориф ифтитоҳ гардиданд. миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо чунин шароитҳоро муайё карданд. дар идомаи таҳсили соли 2025 хонандагон дар олимпиадаҳои фаннии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда соҳиби 171 медал, аз ҷумла 13 медали тилло, 22 медали нуқра ва 136 медали биринҷӣ гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо иншооти нав ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ба аҳли маорифи ноҳия барои боз ҳам баландбардоштани сифати тадрис, истифодаи васеъи технологияҳои муосир, ҷалби ҳарчи бештари хонандагон ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дастуру тавсияҳо доданд.